дар маҳфили хиратманд ки бо иштироки шоири халқии Тоҷикистон Камол Насрулло дар Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садрдин Айнӣ доир гардид, намояндагони илму фарҳанг, дӯстдорони шеъру сухан ва устодону донишҷӯён иштирок намуданд. Тавре иттилоъ дода шуд, хиратманд маҳфили доимии Донишгоҳи давлатии омӯзгорӣ буда моҳи як маротиба бо иштироки намояндагони илму адаби кишвар баргузор мегардад. роҳбарияти ин муассисаи олӣ ғояи асосии ташкили маҳфили мазкурро муаррифии бештару беҳтари эҷодиёти аҳли илму адаб аз ҷумла Камол Насрулло маънӣ дод карданд. зикр гардид ки Камол Насрулло дар давраи инкишофи нави адабиёти муосири тоҷик бо осори аз назари ҳунар ва муҳтаво арзишманду тоза барои шакл гирифтани адабиёти сифатан нав саҳм мегузорад. тавре зикр шуд, дар ашъори шоир диди таҳлилгароӣ, ҷустуҷӯ дар услубҳои эҷодӣ, тарзи нави талқини андеша, истифодаи услубҳои тозаи бадеӣ, майл ба сунъатҳои адабӣ ба мушоҳида мерасад ва шеъри муосири тоҷик маҳз бо ин фазилатҳо рӯ ба инкишофи тоза ниҳодааст. ҳадаф аз баргузории маҳфили хиратманд ин ҷалби бештари ҷавонон ба илмомӯзӣ ва дар миёни онҳо тарғиб намудани ашъори бузургон ва рӯ овардани онҳо ба ашъори бузургон, ҳамзамон ҳифзи арзишҳои ниёгон ба шумор меравад. ҳамаи ин тасмимҳое ки вобаста ба тарзи ҳаёти солим, таблиғи илм дар миёни ҷавонон, ҳамзамон мавзӯъҳои ватандӯстиву хештаншиносиро дар бар мегиранд, баҳри таблиғи худшиносӣ, ватандӯстӣ ва гаравидани ҷавонон ба илму дониш мебошад. зимни баромади худ шоир низ ҷиҳати ташкили чунин маҳфили зебо ба роҳбарияти донишгоҳ миннатдорӣ намуда дар бораи шеъри муосири ҷаҳон ва нақши созандаву бунёдгарии он бо донишҷӯён суҳбат анҷом дод. шоир ҳамчунин шеърҳои худро барои ҳозирин қироат намуд ки аз ҷониби аҳли Толор бо кафкӯбиҳои зиёд истиқбол гардид. дар маҷмӯъ маҳфили навбатии хиратманд хеле хотирмон гузашт ва шоири ширинкалом бо суханони ҷаззобу қироати мисраъҳои шеърӣ таби ҳозиринро шод гардонид. донишҷӯён низ аз ашъори Камол Насрулло мисраъҳои шеърӣ қироат карда, мазмуну мундариҷаи онҳоро шарҳу тавзеҳ доданд.